ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر كريم لما يغمر. صبحتان بخیر دوستانی عزیز، امیدوارم که همه شما خوب و تنصحت هستین. همه شما را به کانال ما خوش آمدید میگویم. نوری دیده تاجی سر. همین روز به حد درد سر شدم دوستانی عزیز. محمد خسته ای خوب میگه من صدیق نمیرم، خوب دارم. امروز یکم روزی صدیق رویشای. انا چند روز گفتن که خیلی حالی پیتانیه دمو باید خوش نکردیم، روزی چهارشنبه بیارین. اینا حاضی گرفته رفته استم تا ابتا. همی قهرم کرد. باور کنین سحری خستم یاد همشون دا چای کردم، محمد چای نخورد. انا میگه که ای کوچه مده ساسیسکا в тесте خریده میتی. ساسیسکا в тесте حلالای ای چی میگیریم тоҷико ҳаваё мекунан، ҳамаш ҳалолай пурсидим. Калонаки хушрӯ 50 рублай. Бача мара камера нака гуфта ай пеш гирех пуштанда омада истай қавақош дохтагӣ. Ҳоли мерава яду рӯз омӯхта мешава, дига мара ағами додагиш мемона. Гуфтам ҳози мерай ту бозӣ мекунӣ, ина ака сари ман дар карда истай. Ина бачаҷони ман рафта истай. Ҳозир мебина бо қаҳр мекуна. Деҷа боша мо мактаб омада истем дӯстони азиз. Беҳад ҳаво хунукай. Ҳамаи мо ҳами ая маршрутка фуромадем. Деҷа боша ман Муҳаммадҷонам имрӯз овардам. Хеле зиқӣ кард бачам. Имрӯз бояд бачама направлениёш ҳамаро гирифта садикаш барем. Ана Ганҷинаҷона мактаб да мемонему 2 соат нигоҳ карда меистем. 2 соат пас меброя, ба насиб боша поликлиника мерем, баъд садик. Ина хоҳарҷони азиз, духовкаи ма ҳамия, ина майдаакай, уқа калон нестай. Ина номаш ББК. Як талис дора, листи сиёҳу, ина ҳами қаракай. Дӯстони азиз, дар иҷа боша ман пирожки мекунам дар духовка. Ана барои начинкаи ман ина биринҷа об дар ҷӯшондам, 5 та тухмаи тёрка гузарондам. Рости шавҳарам кор рафтагӣ, то ҳозира наёмадай, замини худмон рафтагӣ буд. Ана дар иҷаш боша картошка пюре кати пиёзу равған. Ана хостам зелень добавка кунам, не ки шавҳарам наёмад, ба фикрам бе зелень мекунам. Хай ҳозир бояд 10-15 минути дига меистам, набиёяга хай бе кабутӣ мекунем. Дар иҷа боша хамири маам расида дӯстони азиз. Барои хамир камтарак равған, шир, орд, намак. Дигар ҳеҷ чӣ надохтам. Баъзе одамо тухма медозанд, лекин ман тухм надохтам. Мулоимаки хушрӯ омадай, насиб боша ҳозир пирожкиомона пухта мегирем. Дӯстони азиз, ҳамин қарак пирожки шуд. Хамирам кам шудааст. Дар иҷа ина зеленом расид омад. Ина акнун шурӯъ мекунем ба пухтани пирожки. Ина дӯстони азиз, пирожки мо ҳам тайёр шид. Ина хелиош ин картошка биринҷия, ина иош картошкагӣ ҳамаро пухтам гирифтам. Ҳоли бо як листи дига дар духовкай дӯстони азиз. Бо дар иҷа боша аджика кушодам. Аджика катиози мо пирожки мехӯрем. Мо дар иштиҳои таом касоне хӯрда истанд, шумодаам ҳамчунин. Ин аджикаҳош кати беҳад бамазза мешаванд. Духтарчая гирифтем Ганҷина бонура. Ин чира биден ки дар ёдаш ҳастай. Мара очамам хеле мекард, рӯӣ мекард мактабда лента, лентаи союзӣ ам хеле заказ карда будум ку ай Велбрис. Ина гуфтум ҳам хеле духтармам хеле фасон карда рӯӣ кунам. Духтарам имрӯз духтари қадима. Ганҷинаҷон, имрӯз авқот дар чӣ хӯрдӣ, бача? Мега ранги мастова барина ҳам камтарак гӯшт доштай. Гӯшти бози маълимаша пурсидем, маълимаш гуфта ки анамода гӯшти хук нест, либо говядина, либо чӣ мурғ гуфтак. Духтарҷон, сумкат вазбин боша, ман бардорум. Ина иҷа мактаб шунай, ина иҷа пятёркай. Дӯстони азиз, ҳоли насиб кардагӣ боша, худо хоҳад анамиҷа ман кор медурам. Ният кардам ону. Даиҷа боша Ганҷинаҷони ман дарс кардаистай, домашнее задание додай муаллимаш. Ина меора ози дарс мекунад духтари ман. Хай ҳусни хаташ ҳоли соз нестай, хай ёд мегира. Ина садики бачам, садик овардам. Хӯрдӣ? Маъқул шид садик? Пага бо меви бачам? Саҳария намегирия? Мемулам даи бачаи хушрӯ. Чӣ қадр садики хушрӯ, беҳад дарунаш гармай. Ина Муҳаммадҷуна ҳаваи спортивкаш ки гиром рафтам, ака дига напӯшондумш. Ба бачаи ман чанд қа каша хӯрдай? Дута? Ай кира хӯрдӣ бо? И бачаи ман видео накун мега, ира бине. Рафтем. Даиҷа бошад, дӯстони азиз, хостум камтарак бо банка маҳкам кунам. Ана барои банкаи шакарови ман помидор, болгарский, пиёз, камтарак равған, чеснок, кабути даркор аст. Ина даиҷа боша болгариша реза кардам. Айболаш бо як слои дига помидор мехоҳам бикунам. Даиҷа боша ина чеснокша дохтам. Ози пиёза реза мекунаму кабутикати меҷӯшонам. Ина дӯстони азиз, шакароби мо ҳам тайёр шидагай. Як сутка истод. Ина 5та банка шид. 3та 1 литраву, 2та ина ним литра. 5та 5та карда хела банка маҳкам кардам. Зимистонда хӯрда ошокати авқотҳои шӯрбодам дозем мешавад, барое ки беҳад болгарскиша бисёр дохтам. Духтарои хушрӯ, ина имрӯз ман хонаи як блогер омадам. Ҳам подписчик май, ҳам блогерай. Ана киртаҳо ҳар чӣ мефурӯшанд. Ина изорчаош катяй беҳад фасонай. Ин нархош чанд сумай? И 2800 беҳад материалаш хушрӯ. Ина ин бо комплект шуда. Ана ин ҳай изораш, баъд ина ҳамин жилеткаш ҳастай. Беҳад чизи хушрӯ. Ин майдаак будай, размери ман нестай. Агар не мегирифтам. Ҳоли хай мегум ба мара заказ куна агар. Ина иш размери ман ба фикри ман. Хай бо мегӯй нестай. Ку ина и размери ман. И тройкае духтаро. Беҳад чизои хушрӯ. Ина аку ман нав интернет магазини шаҳри Обнинска ёфтам, аку фақат хонаи амиё омада мехарам. Ина иш маъқул шид. Ина 48? Ина и размери 48. Ина амин цвет беҳад мада маъқул шид. Хушрӯ. Ина и бо жилеткаш. Баъд изорчашам ҳастай. Ина изори ияй, ана ио тройкаан духтаро. Ҳоли хоҳарам як манекен мехара, ба пӯшонда хушрӯ када видео мекунем. Ина иш сиёш будай. Ин размери чанд боша? 46 будай. 46, 48 медромадай. Ина ман беҳад чизи сиёе нағз мебинам. Фасон. Материалош беҳад Хушрӯ. Касоне ки, духтаро, заказ карданиен, марҳамат, заказ кунен, мо айҷа равон мекунем. Ва канали хоҳармона ҳози ман дар поёни видео закрепить карда мемонам. Ҳатман дароин, обуна шавен, ҳамаи видеоҳош дар каналаш мешавад. Ана иш двойка будай, духтаро, ранги сиёҳ, изориш қатӣ. Беҳад материалошо мулоимаки хушрӯ. Ина ман омадам, амиҷа тамошо карда шиштам хонашонда. Барои заказ ҳатман ҳамин ссылкаи поён будагида обуна шавен. Ман ҳамҷа дар ссылкаи каналшона мемонам, рақамошона мемонем, занг бизанен ё ки ма да чӣ кунем, дар группамон хуш мекунем. Группа да ҳастам, дар группашон, ватсап дар группа дорам, ҳар рӯз новинкаҳо мепартоям.